ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле сӯзе тенҷе? Ай 2017 ман саркор дорам ба ҳамин сайтҳои иҷтимоӣ. Ба қадри имкон кӯмак мекунам барои халқам, барои ягон мусалмон хизмат кунам. Нигоҳ кунед, вақте ки ман хизмат мекунам, баъзе маҳал мегӯям дар ҳаққи ҷаноби оли дуо кунед, парчама мемонам дар ҳаққи миллат, шукронаи тенҷиву ободии ватан кунед. Ҳастанд шахсое мегӯям бобоҷон машаалло бародар беҳтарин дар ҳаққи ватан дуо мекунем. баъзе маҳал аз ҳамин роликҳои худат як кас полза мегира, мо хирсанд мешем. аммо мутаассифона дар дарни ҳамиҳо ҳаст баъзе шахсҳои ҷазиран ки ва ё агар гарчанди пуч аст, бо аблаҳ баҳс кардан худаш аблаҳист, ба уро нафр омадан дар хонаст. вақте мегӯям тенҷия шукрона кунед, ҳатто Россия беқарор аст, Америка беқарор аст, дунё беқарор аст. як Тоҷикистоне ки мисли як биҳишт аст, обод аст, тенҷ аст, шукронаи